дуруд ба кулли бинандагони телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи чойхона аз манзури шумо. мо ҳайати эҷодии ин навбат шуморо аз фаъолияти чойхонаи сайёҳ ошно хоҳем кард. моро то охири барнома ҳамроҳ бошед. дар даврони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе маконҳои истироҳату фароғат, тарабхонаҳо, чойхонаҳо барои сокинону меҳмонон ва сайёҳони дохилу хориҷи кишвар хеле зиёд гашта истодаанд. яке аз он маконҳо чойхонаи сайёҳ ба ҳисоб меравад, ки аз як тараф бо фазои тоҷикона ва нақшу нигори миллӣ ва аз тарафи дигар бо меҳмоннавозии худ дили садҳо сокинон, меҳмонон ва сайёҳонро тасхир намудааст. чойхонаи сайёҳ ба мизоҷони худ ҳамарӯза хӯрокҳои миллӣ ва аврупоӣ пешниҳод карда, дар баробари ин бо хизматрасонии сатҳи олии худ теъдоди сайёҳонро ба ин макон зиёд мегардонад. толори якуми чойхонаи сайёҳ тарабхонаи Асадо ном гирифтааст, ки мизоҷон бештар дар ин толор хӯрокҳои туркӣ истеъмол менамоянд. ин толор бо нақшу нигор ва услуби хоси тоҷикӣ ва туркӣ таҳризӣ гаштаи худ аз дигар маконҳои ин чойхона ба куллӣ фарқ мекунад. як сарошпази турк ва якчанд зердастони он махсус дар толори мазкур ба мизоҷон хизматрасонӣ менамоянд. Assalamu alaikum. Ben şefovri Asado Metin. Ben Türk'üm. Ben Asado daxili çayxana sayyoha. Nevet xurukoy me şaşlık dorum, döner dorum, lahmacun dorum, pizza dorum, salata dorum. Hamut xuruki Türkiye special. Hamuş dorum. Mehmoni çayxana pisur qazan kebab talep dikin, pisur dala steak talep dikin, pisur çorba gohi talep dikin. 6-7 جوره چوربه داره. چوربه ملی نه همش نمبر 1 در طرفخانه اسدو فعالیت میکنم و این در داخل چایخانه سیاه قرار دارد. ما در طرفخانه‌مون خوراک‌های ملی و اروپایی داریم که با میزاجان پیشنهاد می‌نماییم و خیلی پسند می‌آید. در داخل چایخانه منظرهای زیبایی هستند که میزاجان داخل و خارج کشور آنها را دیده تأثیرات خوبی می‌بردارند. саҳни чойхонаи сайёҳ бо табиати зинда ва шаршарае ки таби шахсро болида мегардонад оро дода шудааст. аслан ин макон бо табиати нотакрори худ аз дигар чойхонаҳо ба куллӣ фарқ мекунад. меҳмонон ва сайёҳон метавонанд дар ин ҷо ба моҳидорӣ машғул гардида моҳиҳои доштаи худро ба сарошпаз диҳанд, то ӯ мувофиқи табу завқи онҳо онро омода намояд. инчунин саҳни чойхонаи мазкур бо хаймаҳои зебо, кадҳои дар лаби об ва утоқҳои бо нақшу нигори миллӣ ҷудо карда шудааст, ки ҳар як шахс метавонад бо табъу завқи хеш маконро интихоб намояд.
бинандагони гиромӣ, айни ҳол мо дар толори дуюми чойхонаи сайёҳ қарор дорем, ки инҷо бо як нақши нигори миллӣ ва тасвирҳое, ки дили сайёҳонро тасхир менамояд, оро дода шудааст. масъулини чойхонаи сайёҳ ба мо иттилоъ доданд, ки дар толори мазкур меҳмонон ва сайёҳон метавонанд ба расоми низ машғул шаванд. ошёнаи дуюми чойхонаи мазкур бо катҳо, мизу курсӣ ва утоқҳо ҷудо карда шуда, аз дигар ҷойҳои ин макон бо тарзу услуби хоси таҳризӣ гаштаи худ фарқ мекунад. ҳамчун пешхизмат дар ин чойхонаи сайёҳ тӯли 4 сол мешавад, ки кор ва фаъолият мекунам. ҳамарӯза дар ин чойхонаи мо меҳмонон аз хориҷи кишвар, дохилии кишвар ташриф оварда ва аз хӯрокҳои миллӣ ва аврупои мо истеъмол менамоянд. инчунин меҳмонҳо ҳамарӯза аз тасвирҳо ва нақшу нигори ин чойхона дидан намуда ва таъсироти худро баён менамоянд. ман ҷода аз 2 сол аст ки ҳам чойхонада доим қариб ҳар рӯз меём. як бор хӯрок мехӯрам. хӯрокҳо инҷа барои ман бисёр маъқуланд. махсусан инҷа будана шӯрбо дорад, доншӯрбо дорад, хомшӯрбо дорад, борщ дорад. як аз хӯрокҳо якум. дуюм манту дорад, шашлик дорад, палов дорад ва дигар умуман хӯрокҳои бомазза дорад. ҳафтаи як бор 2 бор хати рафиқонмон омада якҷоя мешинем. чойхона бисёр зебо сохта шудааст. нақшу нигораш тоҷикона, санъати тасвириш баланд аст, маъқул аст. умуман дар ин ҷо ҳам хӯрок мехӯрӣ, ҳам лаззат мебарӣ. дар чойхонаи сайёҳ ба ғайр аз чойнӯшӣ, боз хӯрокҳои гарм, навъҳои гуногуни шӯрбо, оши палов, қурутоб ва дигар хӯрокҳои миллӣ ва аврупоиро пешкаш мекунанд. ҳамарӯза сайёҳони зиёде барои тановули хӯрок ва чойнӯшӣ ба ин макон ташриф меоранд. У нас есть в чайхане основной, все микс кухни сделали мы основной. Есть национальная таджикская кухня, есть европейская кухня, есть грузинская кухня, есть национальная, которая общая, есть восточная кухня. Мы соединили общую в одну в чайхане сайёх и все. Есть, имеется крутоп, отдельный сорт, имеется плов, варианты таджикские, есть грузинские с хачапури, вот из Европы европейские блюда есть, медальоны, вот есть всякие сорт имеется, каждый вкусах имеется кухня у нас, потому что они ели, которые в других странах разные виды, есть которые на разные продукты, которые не натуральные может быть, есть не оригинальные продукты, есть в Таджикистане есть свои продукты, которые на самом деле соответствуют на свой вкус, и поэтому, которые приезжают иностранцам, советую чисто таджикскую кухню попробовать.
бинандагони гиромӣ растем ба фарҷоми барномаи чойхона. Барномаи дигари телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дорад. Хайр, сарбаланду хонобод бошед.